ассалому алайкум подписчикои азизи меҳрубон ва ҳамон нафароне ки нав ба канали мо дохил шудем. ҳамаи шуморо ман ба канали худам хушомадед мегӯям. умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастем ва видеои рӯзанона сар мекунем. тарзи тайёр кардани чи бринҷоба тайёр мекунем имрӯз, чунки ҳавои гармӣ моро хеле маҷбур мекунад ки мо ҳам хеле хӯрокҳои миллӣ, хӯрокҳое ки дар гармӣ рӯғанӣ намефурад, хеле чизое ки витамини зиёд дорад, хеле чизо одам мефурад ки бихӯрад. ами хӯроки мо дар кор мешавад зелин ҳар намуд, ҷадори мо гашнич, укроп, райҳон, баъд инҷа пиёз дорем, болгарский дорем, помидор дорем. И боша кабачкаи духтаро, шумо агар кадуча дошта бошед, кадуча бидозед хушк мешавад. баъд инҷа дорем нахти тар кардагӣ, дар инҷа боша бринҷаози мо мешӯем духтаро. баъд инҷа боша чӣ мондагим, об мондагим, оби мо ҷӯшидааст, ози ман намак меандозам, бринҷу нахта меандозам ки буҷӯша. инҷа да боша ҳамаи чизои мо хеле мондагӣ ман бояд тайёр кунам духтаро. бо дар рафти видео мебинем ки мо чӣ коро мекунем. дар инҷа духтаро чӣ мекунем? бринҷмон шуштем меандозем. нахудмонам шуштагием, як бор дига обгардон мекунем. нахудмонам андохтем, мемонем ки чӣ бишавад, буҷӯша. мо бошад инҷа чӣ мекунем? маҳсулотамонро тайёр мекунем. инҷа дахай зелен дорем, чӣ хеле ки гуфтем. маҳсулотамонро тайёр мекунем. бози мо дег мода чӣ меандозем? аввал ин маҳсулотамонро меандозем духтаро, ҳамаи иёро меандозем. аввал нахуд қатъи бринҷ камтарак ҷӯша, иёро меандозем. ирам меҷӯша камтар, зеленоро охир онда меандозем. духтаро ба шумо чӣ аҳвол дорем? дига видеои моро кам дуромада дидестем. фикр мекунам ки вақте ман видео мепартовам шумода сообщение намеравад. рӯзои ахир ютубам хеле намедонам барои чӣ хеле кадеста, хеле мушкилиёта гирифторем духтаро. барои ҳамин видеоҳоро нағз дастгирӣ кунем, лайк, комментария монед, меҳмонои нав подписатсия кунем. кабачкиошам майдаи бад намекунем, хеле накалону намайда реза мекунем. чӣ хеле ки гуфтум, агар каду боша бомаззатар мешавад. кабачки катиам нағз мешавад. баъд чӣ қадар витамин дора ин хӯрок. баъд чия гуфта гузарам духтаро ки ман ин хӯрокро тайёр кардастам ҳам барои фарзандо, ҳам барои худмон мисол, ҳам барои больница. чӣ ки шумо медонед, ман ҳам больница рафтам мебистам. дар инҷа бошад духтаро, ами деги мо ҷӯшид, нахуд бринҷ ҷӯшида камтарак хаф кард. ин хафо мода лозим намешавад. ҳамин сабаб мо ҳамин хафои амира мегирем.
хавошам мегирем. бигӯем ки қариб бринҷу нахташ қариб ки тайёр шудагиай. чӣ хеле ки мебинед ҳозир аллакай ина тайёр шудагиай қариб. духтаро чӣ хеле ки гуфтум ҳамаи чизи мо тайёрай. дар дегмонам чиро андохтем, намака андохтем, иҷа зелино, и шохчаошеко ҷои сахти чи гашниши укро адел наҳак гирифтум, барое ки барвақта ба дег меандозам. иҷа укробора райҳонора ма калон калон реза кардагим. агар майдаи баъд реза кунем духтаро чӣ мешавад? ҳами бринҷолҳои мо сиёҳ мешавад. ай ҳамин сабаб ма калон калон реза кардам. инҷа чӣ хеле мебинед деги мо ҷӯшидааст. ҳарчанд ман хавша гирифтам, бо хавф кард. ҳозир бо мегирам хавшао, дига маҳсулотошро меандозам. ина дар инҷа аллакай мо меандозем маҳсулотамонро. яка хушрувак меҷӯшад. дар инҷа боша духтаро меандозем ҳамин райҳонора. қатъи инаи ҷоҳои сахтакои зеленако манам хелиша меандозем. ҳарчанд якдаста қиynай кор кардам, хая илоҷ мекунем. бовар кунед ҳамихе як бӯи хушруб омадааст. як ҳамихе кухнира як намуд бигӯем ки аромате гирифтае ки ҳеҷ ногуфтанӣ. иро тайёр кунӣ, баъд буш бирояд, баъд мефаҳмӣ. духтаро дар инҷа ман як дона занҷабила шикастам, ҳамихе меандозам, то ин ки тезиш бирояд, ҳамин шилаи мо тезак шавад. дар инҷа ҳамаи чизи мо тайёрай. чакка, зелен, занҷабил, хӯроки мо ҳам тайёрай. ман уже пилтра каштам. метавонем ки ҳозир бардорем. инам хел мо хӯрокмонро бардоштем. чӣ хеле ки шумо дидаастем. хӯроки мо ҳамаи чӣ дора. ҳамаи чизаш аллакай пухтагиай. меандозем ида зелен, бо меандозем помидор шакаро, инам хел духтаро. бо дар инҷа меандозем чакка. ина хӯроки мо тайёр шудак. гӯем ки барои истифодабарӣ. нигаҳ кунед чӣ хеле хӯроки иштиҳоовар. дар ҳамин фасли гармо чӣ қадар хӯроки бамазза. бовар кунед бениҳоят бамазза. ҳатман тайёр кунед духтаро. дар ҳамин гармӣ чӣ қадар мақбул мешавад шумода. ина духтаро хӯрокҳои мо тайёрай. ҳама дар аллакай бардоштагӣ. инам хел банка мондаам гирифтем барои бурдан. насиб боша тез мехӯрем, мегирем мерем. компот тайёр мекунем. хай ман и олуворо тозаак шуштагӣ ҳастум. инам хел хай шуштум шон якта якта. дар инҷа райҳон шуштум. ина духтаро райҳони свежӣ шуштум. мо ҳозир компот тайёр мекунем. ай олу баъдан райҳон ҳамроҳ мекунем. бо комментарияда мумкин он кас бинависа ки ба райҳонам мекунам гуфта. шахсоне ки кадагиам уже худошон медонанд ки маззаш чӣ хел бамазза мешавад.
шахсоне ки мисол қадагӣ нестан як бор имтиҳон кунед, хеле шумода маъқул мешавад. мо ҳам хеле об гирифтаем дар каструл, ҳамин олвомро меандозем. баъд чӣ мекунем? Плитада мемонем, насиб кадагӣ бошад, меҷӯшад. ака ҳама метавонад, духтаро медонам, ҳама компот када метавонад, бо шафтолу бошад ёки намедонам сев бошад, чизе ки дар холодильниктон доред метавонед ки ҳамроҳ кунед. ма дозем хе маззаи улуқати маъқул, барои ҳамин ман улуқатӣ мекунам. ин райҳонакҳоро духтаро чӣ мекунам? ҳозир камтар олу меҷӯшад, баъд меандозам ки маззаи ҳамин райҳон нест нашавад. мара мефурад ки ҳамин маззаи райҳон беста, барои ҳамин дертар меандозам. дар рӯи плита мондам то як ҷӯш омадан шуда ҳаша мепӯшонам. ҷӯш омад хай буда ҳаша мегирам духтаро. ҳоли райҳоншо андохтагӣ нестам. райҳонаш истодагие ҳоли. райҳонаш истодагие ҳоли насиб бошад камтарак буҷӯша, қариби тайёр шавиш, райҳонро меандозам. баъд чӣ мекунам? хунук кишидак, баъд дар бақлачкаҳо мегирам, дар холодильник мемонам. чӣ қадр ки шумо медонед ҳавои Тоҷикистон чӣ қадр гарм аст. то чизои газнок хӯрданам дар саломатӣ зарар дорад. барои ҳамин компот тайёр карда монам. будаку чӣ мекунам? ҳар замон ба ҷои об истифода барам, ҳам витамин мешавад, ҳам бигӯем ки ташнагишон мешканад. агар хай маъқул шуда бошад, шуморо метавонем ки тайёр кунем. компоти мо ҷӯшида духтаро, ҷӯшида кунем, ҷӯшидеста. ман мекушам чира, плитара мекушам. чӣ мекунам? ҳамин райҳона меандозам. чӣ қадр ки шумо дидед, ман райҳона андохтам ба дурӯш. баъдан боша шакар меандозам, як бокал шакар меандозам. як бокал шакар андохтам духтаро. компота мо шиб ширин намекунем, хеле камтарак тиришча бояд бошад компоти мо. ина духтаро, компоти мо аллакай тайёр аст. ма плитамо куштем. хунук шавад дар бақлачкаҳо мегирем. дар инҷа духтаро компоти мо хунук шид. чӣ қадр ки дидаистен, ман дар бақлачкаҳо гирифтаистам. хел бақлачкада мегирам, хунукак мекунам, ба мебарам. ина духтаро, компоти мо тайёр шид. инам хел 3 бақлачка я банки 1 литра шид. ина насиб кадагӣ бошад, дар холодильник мемонем, хунук мешавад. хай баъд 2 бақлачкаша ба овора мебарам. я бақлачка я банкаш худа меистад. ба ҳамин мехоҳам видеои худмона ба анҷом бирасонам. хай духтаро, то видеоҳои оянда худованд нигаҳбони шумо бошад. хайр.